салом бародарони азиз, бо шумо ҳастам мисли ҳар вақта дилҷӯи хатлон. имрӯза видео дар бораи як программае меравад ки барои секрет кардани видео ва суратҳо бисёр хуб аст. чуноне программае дар бораи экран мебинед, яъне ки калкулятор. ин программаро метавонед аз Play Market дастрас кунед. хуб, ворид мешавем ба дохили ҳамин программа. вақте ки ворид мешавем, ин программа мепурсад, парол мепурсад аз 4 рақам то 8 рақам. окей мекунем ва ягон пароле мемонем ки дар ёдмон бимонад. мисол ман парол мемонам 4444. баробаре як гурзер мекунем ва парол қабул шид. ва аз ин боло нишонае ки мебинед, нишонаи муш дар болояш аст, дар ин як гурзер мекунем ва кадом ранге ки бихоҳем ҳамин программара дохилша ҳамон ранг карда метавонем, яъне темаша иваз кардан. мисол ман дар ҳамин маъқул аст, ҳамин хел мемонам. хуб, боз бародаро вақте ки паролмона мезанем, баробаре як гурзер мекунем ва дохил мешем ба ҳамин программа. ва дар инҷо аккаунт мепурсад. кадоме ки аккаунт дорад, мисол бихоҳад сохранид мекунад, нахоҳад не. аз инҷо мебароем аккаунт сохранид намекунем, ё ин ки аккаунта хоҳем аз инҷо сохранид мекунем. мисол ман аккаунти худман сохранид мекунам. хуб бародаро, ана дохили программа шидем ва аз инҷо ба настройка медароем ва аз настройка метавонем ки ҳамин ранги ҳамин программаро иваз кунем. ба мисли соат монем, ё ин ки радио, ё ин ки пагода ва калкулятор. кадом навъе ки мехоҳем ҳамон хел мемонем. ва дар инҷо нишонае ки аз поён мебинед барои добавид кардани папка мебошад. мисол ягон папка вақте добавид мекунем, дар инҷо дута папка шид ва як папка аз худаш аст ва дигараш худмон добавид кардем. мисол дохили ҳамин мешем ва тарзи суратҳоро добавид кардам. нишонаи ҷамъ як бор зер мекунем ва якмаш аз галерея интихоб кардан аст ва дуюмаш сурат гирифтан. мисол мо аз галерея интихоб мекунем, ҳамира интихоб мекунем мисол, ва нишонаи қулф аст дар боло, дар ҳамин як бор зер мекунем. хуб, чуноне мебинед бародаро, аллакай сурати мо дар инҷо ҷойгир шид. ва боз мехоҳем ягон видео партоем ва мисли ҳамин видеора низ добавид мекунем. хуб, нишонаи қулф як бор зер мекунем, видео ҳам ба инҷо меравад. ва боз функсияи дигареш ҳаст барои программаҳоро дар парол мондан. хуб, интихоб мекунем аз инҷо. мисол инстаграмма мехоҳем парол монем, як бор зер мекунем ва ҳангоме ки аз ин программа берун мешем, аллакай кори худша оғоз кардагии программаи мо. бениҳоят программаи хуб аст бародарони азиз. хуб, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал обуна шавед, фикрҳои худро дар комментария нависед. боқӣ дар амони худо бошед.